ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Хуросон бо ариза марди 35 солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки 22 августи соли 2023 тахминан соати 13:00 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ вориди манзили истиқоматии ӯ шуда аз он ҷо 24 000 сомониро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд ки ҷинояти мазкурро ноболиғи 9 ва 13 солаи сокинони амин ноҳия содир намуданд. аз рӯи ҳодисаи мазкур тафтишот идома дорад. зимни баргузор намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия мардони 29 ва 39 солаи сокинони шаҳри Душанбе ва ноҳияи Варзо бо гумони содир намудани кирдори қаллобӣ дастгир карда шуданд. номбурдагон 2 майи соли 2023 дар маркази савдои кӯшониён бо роҳи фиреб ба боварии марди 55 солаи сокини пойтахт даромада аз ӯ ноқилҳои барқӣ ба маблағи 136 550 сомонӣ гирифта маблағҳояшонро то ҳол пардохт накарданд. оид ба ин ҳодисаҳо тафтишот идома дорад.